дар доираи сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар шароити таҳсил дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ сол то сол беҳтар мешавад. зимни вохӯрӣ бо намояндагони воситаҳои ахбори омма роҳбарияти донишгоҳи мазкур иттилоъ доданд, ки ҳоло шумораи донишҷӯён қариб 16470 нафарро ташкил намуда, аз онҳо беш аз 6350 нафар ба шуъбаи рӯзона рост меояд. бо мақсади беҳтар гардонидани шароити таҳсил дар ин боргоҳи бузурги илму маърифат, соли сипарӣ гардида аз ҳисоби маблағҳои махсуси донишгоҳ бинои 5 ошӯнаи факултети забон ва адабиёти рус барои зиёда аз 830 нафар донишҷӯ сохта ба истифода дода шуд, ки ин бино беҳтарин тӯҳфаи пешвои миллат ба устодону донишҷӯён арзёбӣ шуд. бинои тозабунёд дорои ҳуҷраҳои кушоду барҳавои таълимӣ, толори маҷлисӣ, осорхона ва дигар утоқҳои корӣ мебошад, ки ҳар яки онҳо дорои шароити замони имрӯза аст. дар факултетҳои донишгоҳ 29 лаборатория мавҷуд мебошад, ки омӯзгорону донишҷӯён аз он самаранок истифода намуда савияи дониш ва таҷрибаи хешро баланд мебардоранд. ифтитоҳи бинои дуошӯнаи таҷрибаомӯзӣ дар боғи агробия лабораторӣ барои 80 нафар донишҷӯи факултетҳои химия, биология ва география дастоварди назарраси донишгоҳ маҳсуб ёфта, дар он мизу курсӣ, минбар ва дигар намуди роҳаткурсиҳо сохта мешаванд. ҳамзамон соли гузашта 40 нафар омӯзгор рисолаи илмии худро дифоъ намуда, 30 нафар дар зинаи докторантура ва 160 нафар дар зинаи магистрантура фаро гирифта шуданд. ҳамкориҳои байналмилалии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ хуб арзёбӣ шуда, баҳри вусъати чунин ҳамкориҳо танҳо соли сипарӣ гардида 16 шартномаи дутарафаи ҳамкорӣ ба имзо расидааст.